54 сол инҷониб ҳунарманди нотакрор ва устоди рақс Фирӯза Аюбҷонова дар соҳаи санъати рақс фаъолият дорад. ӯ хатмкардаи Академияи рақс дар шаҳри Тошканд буда давоми фаъолияти босамар тавонист шумори зиёди шогирдонеро тайёр намояд. Вақташанда 11 сол будagi manda падарам мана Тошкандга фирсондагӣ будан. Хондам ба ҳозир унҷа академия рақс шудагӣ, пеш коллеҷи рақс буд. ҳамунҷо 6 сол ҳама нозукиҳои рақса омӯхта гашта ба шаҳри Худомо корба омадем. соли 2005 ман ба ҳамин ансамбли Чаманоровро роҳбар шудам ба таклиф кардам. ҳамин соли 2005 10 сол ман роҳбар шудам ансамбли Чаманорова. барои чӣ ҳамун соли 2005 мана даъват карда ҳамин чиза дастам ба додам? барои он ки вай вақто бисёр раққосҳое ки будан дар шаҳромон ҳамашон рафтан. маҳз интихоби санъати рақс буд ки Фирӯза Аюбҷонова мушарраф гардид бо устодони санъати рақси дигар кишварҳо робитаи дӯстиро ба роҳ монад. устоди санъат имрӯз нигаронӣ аз баъзан гурӯҳҳои навтаъсиси рақсиро дорад. ҳамин ҳар якта раққоса бояд ки раҳи худаша ёвад, равиши рақси худаша ёвад. ана вай сони тамоми дунёро мемонад номаш гуфта ҳамин чиза ёд медодам. барои ҳамин ман ҳозир нигоҳ мекунам баъзе духтарако баъзе ансамблҳо тамоман равиши худошоно намедорад, тамоман равиши рақси худаша наметонад. ҳастан ҳозир бисёр раққосаҳое ки масалан таассуб мекунанд дигар миллатҳо ба ин барои рақси худомо, барои рақси тоҷикӣ бисёр зарар мерасонад. сони ман мегуфтагӣ ки халқи мо умуман одамое ки санъатдӯст ҳастанд, лекин бисёриҳошон аз санъат дастошона мекашанд. гарчанде имрӯз Фирӯза Аюбҷонова дар нафақа ҳам бошад, ба ҳайси омӯзгор дар коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофиз ба шогирдонаш аз нозукиҳои санъати рақс дарс мегӯяд. ҳар як рақси омода кардаи ӯ хусусият, зарб ва суръати ҳаракати худро дорад. духтарое ки мехоҳанд ансамбл ба кор кардан нозукиҳои ҳама рақсҳои тоҷикӣ ёд гиранд, барои он ки рақсҳои тоҷикҳои мо инқадар ҳаракатҳо доранд, инқадарам ноз доранд, инқадарам техникае доранд ки агар духтарак ҳамин чиза ҳамаша омӯхта гирад, агар вай бояд ки раққоси бузург шавад. ҳозир мобайни духтарои мо баям ҳастанд, ҳамин хел духтарако метавонанд баромада рақс кардан. алоҳида рақс кардан, алоҳида саҳна ва баромада рақс кардан, ин бароям юрак дар кор. барои он ки бояд ки тамошобин батонад ҳамин маънои рақса, ҳамон ҳаракатҳои рақса рафта фаҳмонад вайҳова. ана агар тамошобин ҳамин чизо ҳамаша фаҳмад, вай қабул карда мегирад сони ҳамон рақса. ҳунарманд нақша дорад ки китоби марбут ба таъриху пайдоиш ва нозукиҳои санъати рақсро ба ҳаводорони рақс рӯи чоп орад. гузориши Луқмон Ҷӯраев, Шаҳроми Комилзод, Бурҳон Бурҳонов барои барномаи Хабар 24.